ба тамоми мардуми тоҷикистон гуфтанем ки мо мардуми ватандӯст зудбовар исломдӯст ки ҳастем. аз исломдӯстии мо истифода бурда дусе гурӯҳ беватан мехоҳанд ки мисли солҳои 90 боз дар байни мо ҷанги бародариро аз нав барпо кунанд. зиёда 40 сол мешавад ки дар давлати шумо ҷангу нооромия барои хӯрока модар писарша падар духтарша фурӯхтестай. шумо чен дар бораи ватани мо гап задана хубуш бирен лиҳотагариву кӯдакфурӯшӣ дар шумо бисёрай пеши раи ӯра бигирен. фурӯхтани маводи мухаддир дар ислом ҳаромай, не ки шумо тамоми дунёро бо маводи мухаддир таъмин кардесен. худованд фармуд мегену бизнеси хитона ба воситаи ислом пеш бурдесен. мо медонем ки шумо бо супориши хоҷагони худен, не ки хубуш бирен айқафҳои пешрафту оромии ватани худтон шавен. шоир беҳад хуб мефаҳмонад: ҳамсоя чаро аз паси озори ман ҳастӣ, гургона каминдори сагу моли ман ҳастӣ. ман бо ту мурувват кунаму ранҷ бубинам, дар орзуи кандани деволи ман ҳастӣ. ҳамсоя чаро ошиқи мероси касонӣ, даъвогари ҳам хоку хасу хори ман ҳастӣ. дар вақти сухангӯӣ ту хушгӯи ҷаҳонӣ, дар асл ту ғоратгари дарбори ман ҳастӣ. ман дар ғами ту ғамзадаву шоди шарикам, ҷаллоди ситамгор ба сари дори ман ҳастӣ. ҳамсояи дигар ки зи дастат гила дорад, бар ӯ ки ситам кардиву дунболи ман ҳастӣ. гуфти ҷаноби олӣ ки ҳамавақт ҳушёру зирак бошен. барои як миллата айбайн бурдан фарҳангу забонша айбайн бар миллат худаш нест мешавад. мо барои ин миллат, ин ватан, ин забон ҷон метиҳему хас наметиҳем. нуқта сари хат.